Нашри навбатии барномаи хабарии Радиои Озодиро мустақиман пешниҳоди шумо мекунем. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Сархати мавзӯъҳои муҳим. Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон аз беҳбуди равобит бо Ӯзбекистон қаноатманд буда, умед дорад, ки бо мурури замон самараи он бештар хоҳад шуд. Барак Обама бори охирин ба ҳайси президенти Амрико ба мардуми кишвараш муроҷиат намуд. Агар ман 8 сол пеш мегуфтам, ки 20 миллион ҳамватани мо соҳиби бимаи беҳдоштӣ мешаванд, шояд шумо фикр мекардед, ки мо интизороти каме баландтар аз воқеият дорем. Ва чаро беморон аз кишварҳои ҳамсоя барои пайванди аъзои бадан ба Тоҷикистон меоянд? Ну, там турки ещё. Мо интихоби зиёд доштем, аз ҷумла Туркия ва кишварҳои дигар, аммо барои тезтар шифо ёфтан Тоҷикистон ба мо наздиктар аст. Здоровы. Надо брать. Вот. Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон мегӯяд, дар ин авохир доду гирифти тиҷорӣ миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон тавсеа меёбад. Шариф Саид, раиси Палатаи савдо ва саноат, рӯзи 11 январ зимни нишасти хабарӣ гуфт, кишвари ҳамсоя барои рушди ҳамкориҳо дар ҳама бахшҳо ҳавасмандӣ нишон медиҳад. Тибқи ҳисобҳо, мизони додугирифти тиҷоратӣ ва иқтисодӣ миёни ин ду кишвар дар 15 соли ахир аз 500 миллион доллар ба ҳамагӣ 12 миллион доллар коҳиш ёфта буд. Абдулло Ашуров тафсилот дорад. Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон, идораи масъул дар равобити тиҷории Тоҷикистон бо кишварҳои хориҷа, дар як нишасти хабарӣ эълон кард, ки муносибатҳои тиҷорӣ, додугирифт миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон пас аз сентябри соли гузашта густариш ёфтанд. Дар ин нишасти хабарӣ, ки раиси Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон ҷаноби Шариф Саид суханронӣ мекард, гуфт, аз ҷумла дар ду намоишгоҳи ахире, ки дар Тоҷикистон баргузор шуд, ҳудуди 10 ширкати ӯзбекистонӣ ширкат варзиданд, дар ҳоле ки солҳои қаблӣ бо вуҷуди даъватҳои Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон ширкатҳои Ӯзбекистон аз ширкат дар намоишгоҳҳои Тоҷикистон худдорӣ меварзиданд. Ду намоишгоҳ гузарондем. Дар як намоишгоҳ мо вақте даъват кардем, ҳафт ширкати оё иштирок карданд. То ҳоло як ширкат иштирок намекард. Намоишгоҳе ки дуюм иштирок кардем, 10 нафар иштирок карданд. Ғайр аз ин, се чор маротиба гурӯҳ гурӯҳ, се, чор, панҷ нафарӣ ба Тоҷикистон барои омӯзиш ва барои ҳамкорӣ омаданд. Ҳамчунин дар поёни моҳи январи соли ҷорӣ қарор аст ширкати истеҳсоли трактор ва асбобҳои кишоварзии Ӯзбекистон дар Душанбе дафтари худро боз кунад ва ин ширкат ба кишоварзони тоҷик имкон медиҳад, ки онҳо тариқи усули лизинг трактор ва ё дигар асбобҳои кишоварзии Ӯзбекистонро харидорӣ кунанд. Дар Палатаи савдо ва саноати Тоҷикистон имрӯз эълон шуд, ки Тоҷикистон ният дорад дар намоишгоҳи байналмилалии Экспо 2017, ки дар шаҳри Остона, пойтахти Қазоқистон, доир шавад, иштирок кунад. Ва дар ҳамин замина кумитаи тадорукотӣ аз ҳисоби тамоми вазорату кумитаву ташкилотҳо ташкил карда шуд. Раиси кумитаи тадорукотӣ муовини аввали сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Давлаталӣ Саидов мебошад. Ва мавзӯи ин намоишгоҳ ҳам хеле ба шароити Тоҷикистон мувофиқ, яъне энергетика интихоб шудааст ва Тоҷикистон ният дорад дар он ширкат варзад, албатта, ва кишвар дар садад аст, ки нерӯ ва зарфиятҳои гидроэнергетикии худро дар ин намоишгоҳ ба маърази умум гузорад. Абдулло Ашуров, Амриддин Олимов, Радиои Озодӣ, Душанбе. Акнун рӯ меорем ба Амрико ва табдили ҳукумат дар ин кишвар. Рӯзи чоршанбе президенти Амрико Барак Обама бори охирин бо паёме бар мардуми кишвараш муроҷиат намуд. Ӯ дар шаҳри Чикаго гуфт, мақомашро замоне канор мегузорад, ки Амрико беш аз ҳар вақти дигар нерӯмандтар аст. Барак Обама аз амрикоиҳо даъват кард, ки баҳри ваҳдати миллат ихтилофҳоро рафъ намоянд. Дар охирин паёми худ дар мақоми президенти Амрико Барак Обама ба ҳаводоронаш дар шаҳри Чикаго гуфт, ки шумо сарчашмаи тағйир ҳастед. Ӯ ҳамчунон даъват кард, ки интиқоли қудрат ба президенти мунтахаби Амрико Доналд Трамп ба таври осоишта сурат гирад. Президент Обама таъкид кард, ки кор дар шароити демократия ҳеҷ гоҳ осон набудааст. Ӯ дастовардҳои 8 соли гузаштаро ба ёд овард. Агар ман 8 сол пеш мегуфтам, ки Амрико рукути бузургро пушти сар мекунад. Саноати тавлиди мошинро барқарор мекунад, тӯлонитарин давраи афзоиши ҷойҳои кориро ба амал мебарорад, дар равобит бо Куба саҳифаи нав мекушояд, барномаи тавлиди аслиҳаи ҳастаии Эрон бидуни парондани як тир ба поён мерасад, сарпарасти ҳамлаҳои 11 сентябр маҳв мешавад, баробарии издивоҷҳоро таъмин мекунем, 20 миллион ҳамватани мо соҳиби бимаи беҳдоштӣ мешаванд. Шояд шумо фикр мекардед, ки мо интизороти каме баландтар аз воқеият дорем. Барак Обама ба рӯзҳои зиндагиаш дар шаҳри Чикаго ҳам ишора кард ва гуфт: «Вақте ба Чикаго интиқол ёфтам, ҳанӯз 20 сола будам. Ман ҳар рӯз аз шумо ёд гирифтам. Шумо боис шудаед, ки ман раиси ҷумҳури беҳтар шавам, марди беҳтар бошам». Раиси ҷумҳури демократии Амрико 20 январ баъди 8 соли раҳбарии Қасри Сафедро тарк мекунад. Дастовардҳои сиёсии ӯ баъди пирӯзии Доналд Трампи ҷумҳурихоҳ дар интихоботи президентии 8 ноябр такон хӯрдаанд. Трамп ваъда додааст, ки барномаи беҳдоштии маъруф бо номи Обамакея, лоиҳаи ҷилавгирӣ аз тағйири иқлим ва чандин барномаи дигарро бознигарӣ хоҳад кард. Дар анҷоми суханронии президент Обама хонуми аввали Амрико Мишел Обама, ноиби президенти Амрико Ҷо Байден ва аъзои ситоди Қасри Сафед иштирок карданд. Дар ҳоле ки маъмурияти президент Обама барои хатми кораш омодагӣ мегирад, 11 январ дар Сенати Амрико номзадҳои маъмурияти президенти мунтахаби Амрико Доналд Трампро баррасӣ хоҳанд кард. Рекс Тиллерсон ба мақоми котиби давлатии Амрико пешниҳод шудааст. Бархе аз қонунгузорон дар Сенат аз робитаҳои наздики Тиллерсон, раҳбари собиқи ширкати нафти Эксон Мобил, бо Русия нигаронӣ карданд. Мавзӯъро ҳамкорамон Соҷидаи Мирзо пайгирӣ намуд. Робитаи раҳбари собиқи ширкати Эксон Мобил Рекс Тиллерсон бо Русия аз мавзӯъҳои асосии баҳси номзадии ӯ ба мақоми котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Сенат хоҳад буд. Ташаккур барои истиқболи гарм. Ин рӯзи таърихӣ барои Эксонмобайл ва Роснефт аст. Таҳти раҳбарии Тиллерсон ширкати бузурги Эксон Мобил чандин қарордоди ҳамкориҳои муштаракро бо Роснефт имзо кард. Аз ҳама тарҳи гаронарзиш кашфу истихроҷи нафт аз қаъри уқёнуси Арктик буд, ки 700 миллион долларро ташкил мекард. Соли 2013 Владимир Путин ба Тиллерсон ордени дӯстиро тақдим кард, аммо як сол баъд ин тарҳ бинобар ишғоли Қрим аз сӯи Русия мутаваққиф шуд. Ҳукумати Амрико дар нисбати Русия таҳримҳои иқтисодиро ҷорӣ кард. Моҳи майи соли 2014 Тиллерсон дар иҷлосияи саҳомони Эксон Мобил дар бораи таҳримҳо суҳбат кард. Дар маҷмӯъ мо ҷонибдори таҳримҳо нестем, зеро аз нигоҳи мо ин таҳримҳо вақте натиҷа медиҳанд, агар хусусияти оммавӣ дошта бошанд, аммо ноил шудан ба ин хеле мушкил аст. Таҳримҳои Иёлоти Муттаҳида Эксон Мобилро водор кард, ки аз тарҳи кашфу истихроҷи нафт дар Арктик ва ҳамин гуна аз дигар ширкатҳои муштарак берун шавад. Хисороти ширкат то 1 миллиард доллар ҳисоб шудааст. Иртиботи ман бо Путин 15 сол идома дорад. Мо аз соли 1999 бо ҳам шиносоӣ ва муносибати наздик дорем. Ман ҷонибдори ҳамаи амалҳои Путин нестам. Бештари раҳбарон корҳоеро анҷом медиҳанд, ки ман қабул надорам, аммо Путин мефаҳмад, ки ман тоҷир ҳастам. Наздикии Тиллерсон бо Русия ҳангоми баррасии номзадии ӯ дар Сенат саволҳои зиёдро ба миён меорад. Ҷумҳурихоҳон Линдси Грем ва Марко Рубио аз интихоби Тиллерсон ба ин мақом нигаронанд ва онҳо танҳо нестанд. Маро муносибати наздики ӯ бо Путин нигарон мекунад. Ба ҳама маълум аст, ки онҳо тарҳҳои бузурги муштарак доштанд ва ин омил барои дарки Путин ва таҳдидҳои Русия таъсиргузор хоҳад буд. Дар мусоҳиба бо «Настоящее время» раҳбари Бунёди амнияти энергетикӣ Константин Симонов таъкид кард, ки таъйини Тиллерсон ба мақоми котиби давлатии Иёлоти Муттаҳида ба манфиати Москав хоҳад буд. Ман фикр мекунам, ки ин таъйинот барои мо муфид аст, вале намехоҳам ба он баҳои аз ҳад зиёд диҳам. Як чиз возеҳ аст, ки ӯ соҳибкор аст. Ӯ ба Путин наздиктар буда, Путин ӯро беҳтар мефаҳмад. Табиатан, худи Путин аз аввал соҳибкор аст ва баъд сиёсатмадор. Аз ин нуқтаи назар барои онҳо дарёфти созиш осонтар хоҳад буд. Моҳи июни соли 2016 Тиллерсон дар ҳамоиши иқтисодии Санкт Петербург дар посух ба суоли марбут ба таҳримҳо аз раҳбари Роснефт Игор Сечин иқтибос кард. Он чизе, ки марбут ба таҳримҳост, ман ба мисли дӯстам Сечин ҷавоб медиҳам: ин кори ҳукумат аст. Агар Рекс Тиллер ба мақоми котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико интихоб шавад, ӯ маҷбур хоҳад буд, ки ин каломро бо амалаш низ собит кунад. Барномаро идома медиҳем. Рӯзи чоршанбе Имороти Муттаҳидаи Араб тасдиқ кард, ки дар натиҷаи таркиши рӯзи сешанбе 10 январ дар шаҳри Қандаҳори Афғонистон 11 нафар ба ҳалокат расиданд, ки панҷ нафараш дипломатҳои Имороти Муттаҳидаи Араб буданд. Ҳамчунин рӯзи сешанбе дар назди бинои парлумони Афғонистон ду таркиши дигар ба амал омад, ки 30 нафар кушта ва 80 нафар маҷрӯҳ шуданд. Тафсилоти ин ҳамлаҳоро дар сайти Озодӣ пайдо кунед. Бармегардем ба Тоҷикистон. Масъулини Вазорати беҳдоштии кишвар мегӯянд, дар 2 соли ахир ҷарроҳони тоҷик 287 амалиёти пайвандсозии узвҳоро анҷом доданд. Мансабдорони Вазорати беҳдошт зимни нишасти хабарии рӯзи 11 январ гуфтанд, ки ҳоло аз ҳисоби табибони тоҷик гурӯҳи сайёре таъсис шудааст, ки дар бемористони марказии шаҳри Данғара ин нави амалиётро анҷом медиҳанд. Ҳамкорони мо ба ин марказ рафтанд. У нас варианты тоже многие были. Ну там турки. Мо интихоби зиёд доштем, аз ҷумла Туркия ва кишварҳои дигар, аммо барои тезтар шифо ёфтан Тоҷикистон ба мо наздиктар аст. Здоровый надо брать. И ближе к нам, ближе этот Таджикистан. Дар ин бемористон, ки дар ҷануби Тоҷикистон воқеъ аст, гурдаҳои Одилбек, сокини Қирғизистонро, табдил карданд. Интихоби ин бемористонро амакаш ба Одилбек машварат додааст. Гурдаҳои худи ӯро низ дар ноҳияи Данғара пайванд карданд. Аз як сӯи Тоҷикистон дар ҳамсоягӣ қарор дорад ва аз тарафи дигар нархи ҷарроҳӣ арзонтар аст, яъне 7500 доллар. Мехостам бародарамро аз марг наҷот бидиҳам, чун ӯ бародарам аст. Барои Одилбек писарамакаш Гулабдулло гурдаашро дод, зеро дар Тоҷикистон танҳо хешовандон ҳақ доранд ба ҳамдигар донор бошанд. Пайванд кардани узвҳои бадани ҷасади беҷон ба нафари дигар ва ҳам хариду фурӯши узвҳои бадан иҷозат нест. Мақомот мехоҳанд аз бозори сиёҳи тиҷорати аъзои бадан ҷилавгирӣ кунанд. Наши цены самые минимальными считаются. Нархҳои мо на танҳо дар минтақа, балки дар ҷаҳон арзонтар аст. Барои хориҷиҳо 59882 сомонӣ ва барои шаҳрвандони Тоҷикистон 47812 сомонӣ муқаррар шудааст. Барои хориҷиҳо ин тақрибан 7500 долларро ташкил медиҳад, ки ин аз ҳама нархи паст аст. Долларов. Это самая низкая цена. Ҷарроҳони тоҷик арзон будани пайвандсозии гурда ва ҷигарро ба дастгирии ҳукумат рабт медиҳанд. Ин соҳа таҳти назорати бевоситаи президент Эмомалӣ Раҳмон аст ва ба ҷарроҳон имконияти фаровони бозомӯзӣ ва дастрас кардани таҷҳизоти муосир фароҳам оварда шудааст. Все наши специалисты, в том числе пять Ҳамаи мутахассисони мо, аз ҷумла панҷ нафари онҳо, ки дар шӯъба фаъолият доранд, дар Москав, донишкадаҳои Склифасовский ва Шумаков омӯзиш диданд. Ҳамаи таҷҳизот нав аст ва аз Олмону Амрико харидорӣ шуда, ба талаботи ҷаҳонӣ ҷавобгӯ мебошад. Германии и Америки. Они отвечают всем мировым стандартам. Маркази пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар Душанбе 5 соли пеш таъсис ёфта, то кунун 300 амалиёти табдили гурда ва 15 амалиёти пайвандсозии ҷигарро анҷом доданд. Пизишкон ба зарурати таъсиси чунин марказҳо дар ҳама вилоятҳои кишвар таъкид мекунанд. Марказе, ки дар ноҳияи Данғара як соли пеш ба фаъолият оғоз намуд, 17 амалиёт гузаронидааст. Тибқи нақша, акнун ифтитоҳи чунин марказ дар вилояти Суғд ҳам дар назар гирифта шудааст. Таъсиси чунин шӯъбаҳо дар ноҳияҳо бо дастури бевоситаи президент сурат мегирад, то ин ки беморон аз рустоҳо бо мутахассисони баландтаҷриба таъмин бошанд. Могли им оказать квалифицированную помощь на месте. Дар худи Тоҷикистон сокинон ба пизишкони маҳаллӣ чандон эътимод надоранд ва онҳое, ки имконияти молӣ доранд, бо сарфи маблағҳои калон барои ҷарроҳӣ ба Ҳиндустон ва кишварҳои Аврупо мераванд. Бо ин вуҷуд мутахассисони тоҷик ҳанӯз наметавонанд ҳамаи беморонро фаро бигиранд. Ва як хабари хурди фарҳангӣ: дар шаҳри Ню Ҷерси Амрико давоми 2 ҳафта, 14 то 28 январи имсол, намоишгоҳи наққошиҳои рассоми тоҷикистонӣ Владимир Глухов баргузор мешавад. Намоишгоҳ дар осорхонаи Russian Art ташкил мегардад ва наққошиҳои ин рассомро мо дар сомонаи худ ҷой додаем. Ва ахбору гузоришҳои аз ин бештарро дар вебсайти cw.ozodi.org ва саҳифаҳои вижаи мо дар Фейсбуку, Твиттер ва Одноклассник дунбол кунед. Наворҳои диданӣ дар Озодӣ Видео Ютуб гузошта шудааст. То барномаи фардо, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.